дӯстони азизам ва он нафарое ки хостанд даруни тортро бубинанд, торти мо чӣ гуна бошад дарунаш. Чанд кас навистанд ки торта набуридӣ, барои чие ки мо дарунаша бубинем. духтаро ман хостам ки торт нағз питатса кунанд ва дар ин влогам нишон диҳам, саросима нашавам гуфта. Ва имрӯз ки торт истод, то бегоҳ михел истод торт ва ҳозир ман буридамша, бинен дарунаш чӣ хел омадагиай дӯстонам. ҳамин хел тарзи шахмат бар ин омадагиай, на якта сиёҳу якта сафед, чӣ хеле ки ман нишон додам, ҳамин хел торт омад. Ба мо бениҳоят махкул шуд. Кремаш ҳам духтаро ҳамин хел ба маза омад, торти аҷоибот омад. Агар ки ба шумо махкул шудагӣ бошад, марҳамат, дар влоги пештараи ман рецепташ ҳаст, чӣ хел тарзи тайёр карданаш ҳаст. Дар омада бубинед, ба шумо ва аҳли оилаатон тайёр кунед дӯстонам. Салом дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влогро оғоз мекунам аз ҳамин хел нонҳои бо маззаву хушрӯ. манам хостам ки як бор ягон влогам нонҳои пухтагима барои шумо нишон диҳам. духтаро дар духовкаи ман бениҳоят нон пухтан қин аст. ҳамин хел ман ҳам лист надорам, дар болаи ва коврики Алиэкспресс харидагӣ дар болаи ҳамхалӣ мепазам. ҳавая дар болаи сетка мемонам. Боз духовкаи ман ҳамхел дараб нонҳои ҳамхел сиёҳ мекунад. агар ки камтар успед накунам, ҳамхел минуташа камда мемонам, градусаша ҳамхел камда мемонам. бисёр амно агар ки успед накунам, нигоҳ хушрӯ накунам, ноноя сӯзонда мегирам. аммо бисёр аҳамият метиҳам ки ноном насӯзад духтаро. ва боз ҳамин хел нонаи ҳар намуд вақте дар духовка буданаш мекушоям, мебинам ва тоб метиҳам ҳар тараф, ки як тарафаш сурх нашавад, як тарафаш ҳамин хел сафед намонад гуфта. ҳамаша якхел сурх мекунам. ҳамин хел дӯстони азизам, ҳозир ман боз камтар корям бисёр барои дирезани микроҷон хеле омодагӣ дида истодам. ҳозир барои шумо як чизро нишон медиҳам ва иншаллоҳ инро дар влоги оянда пурраша мебинем. духтарои намихел мо як кардем барои дирезани микроҷон. хостем ки худамон бо дастони худамон тайёр кунем барои зодрӯзаш. намихел як роҳ шаварам ба ман ёрдам додан ва ё кашидан бо ҳамаи ҳамина чӣ хел мо сӯз карданашро чӣ хел кашида буридем. дар влоги дигар ки ҳамаш ки нағз тайёр шуд, тайёр кардам, иншаллоҳ ки ҳамашро мепартоям. шояд ки шумода маҳқул шавад, шумоям ҳамин хел тайёр кунед. ва боз ман ҳозир барои ороишоташ ҳамин хел чизо тайёр кардастам. ҳамин хел гулакҳо, иноям ман аз салфеткаи сухой тайёр кардам. тарзи тайёр кардани инам нишон метиҳам, хати ҳамин 0-1 духтаро. иноям ман ҳамин хел айнаи намуд салфетка буридастам. рости ман хостам ки якро бо ҳамин хели салфеткаи кабуд ёбам, ё ки кабути баланд, ё ки ягон цвети дигар наёфтам. ягон цвет салфетка ҳаст, новогодни суратҳо дорад, бобои барфи, ҳамин хел чизо дар салфетка ҳаст. баъд нахаридам, баъд ҳамин хел салфеткаи полни сафеда гирифтам. оле ки мо бо ёфтем ягон ранги дигар, сафеду ягон цвети дигарам якҷоя мекунам, бо худатон хушрӯтар мебинед духтаро. ҳозир ман ҳамин қашро барои шумо нишон медиҳам. ҳозир ман дар инҷа нав 20 чанда тайёр кардам. ая салфетка 4 та ҳамин хел гулла мебурам, баъд ҳамин хел гулакҳо тайёр мекунам. медонед ки барои ман чанд қадар ин хел чизо дар кор аст. барои ман барори кор. духтаро ҳозир ман барои бегоҳ ҳамин хел картошка қатъи мурғ дар духовка сурх мекунам. мухела буд ки ин хел авқот тайёр кардагӣ набудам, барои ҳамин имрӯз хостам ки ҳамин хели хӯрок тайёр кунам. дӯстони азизам, духтаро хӯроки бегоҳи моям тайёр шуд. бинем мурғҳо чӣ хел дар духовка хушрӯ пухтан, ҳамин хел сурха ки хушрӯ шудан. ана ин картошка. ҳозир акун мо шишта ужин мекунем барои мо иштиҳои таом. мо аллакай хӯрокро хӯрда шудем ва хостам ки камтарак барои худамон ҳамин хел мева майда кунам.
ва Микаилҷони мо бениҳоят меваро нағз мебинад, ҳеҷ гоҳ отказ намекунад аз мева. Ман мебарорам, меваро ҳамихел хонада гарм шавад мегӯям, майда мекунам, мемонад, меистад болои столда. Кайки ки Микаилҷон гӯяд, ман ҳамихел метиҳам шав, мехӯрад. Дӯстони азизам, кӯдакҳои шумо чӣ хеланд? Ҳамихел меваро дӯст медоранд? дӯстони азизам, ман дар ин ҷо бо ҳамроҳи шумо хайру хуш мекунам. Влоги маро то охир тамошо кунед. Медонам, ки ин влог кӯтоҳ шуд, аммо бо кӯшиш мекунам, ки бисёртар влог кунам. Ҳамин қадаре ки вақт ёфтам, ҳамин хел барои шумо влог кардам, дӯстони азизам. Иншалло боз влогҳои оянда дар пеш аст ва раҳмате, ки маро дастгирӣ мекунед, комментария менависед. Аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ва меҳмонҳое, ки нав дар канали мо омадед, шуморо хушомадед мегӯям. Хайр дӯстони азизам, боқӣ дар паноҳи худованд бошед. در آغوشی تو میمیرم، در آغوشی که از گرمی جان سوزی تنت سوزم، در آغوشی که از لبهای نرمت با دهانوشم، در آغوشی تو میمیرم، در آغوشی که با رغم خزانها سبز و گل پوشم، در آغوشی که از احساسی لرزش های رویاییش مدهوشم، در آغوشی که باری زندگی میافتد از دوشم، در آغوشی که میگردد همه دنیا فراموشم، در آغوشی که جای داد و فریاد است خاموشم. مرا این دم چی دولت هست که با تو اموشم، در آغوشی تو میمیرم. از آن ترسم که در سودای عشق و عاشقی روزه مرا بگذاری و دلبر کس بنده که چون باشد که چشمش حسرت دنیای دون دارد، نشوره در دل و نه سینه‌اش ذوق جنون دارد، و آنگه این همه دنیای من کور است، دیگر زیستن برایم در جهان. Mm.